درود тамошобинони азиз, нашри навбатии барномаи мудро аз меҳмонхонаи ҳайат Реҷенси Душанбе пешниҳоди шумо мегардонем. чунон ки медонед, нашрҳои қаблии барномаро мо дар студияи муассисаи давлатии телевизиони Душанбе таҳия ва манзури шумо мегардонидем. дар нашри навбатии барнома бошад, тасмим гирифтем аз рафти намоиши либосҳои таррохи маъруфи тоҷик Ромиш Одиназода пешниҳоди шумо гардонем. ёдовар мешавем ки дар доираи лоиҳаи ин намоиш зиёда аз 220 либоси нави коллексияи Таррох Ромиш Одиназода ба намоиш гузошта мешавад. эй аҳли завқу ҳунар, эй дӯстдорони зебоӣ, шаб фаро расидааст ва ҳар шаб афсонаи худро дорад. ҳар афсона қиссае дорад. аммо қиссаи мо дар бораи подшоҳон нест, дар бораи ҷанг нест, дар бораи тоҷу тахт нест. достони мо дар бораи зани тоҷик аст, модаре ки бо риштаҳо орзу медӯзад ва духтаре ки бо чакан фарҳанги миллатро муаррифӣ мекунад. ин достони чилдухтарон аст. нахустин коллексияи намоиш таҳти унвони чилдухтарон пешкаши ҳаводорон гардид. духтарон бо либосҳои зебои чакан ва кӯзаҳои сафолин дар даст ба саҳна ҳусни дигар бахшида, симои зани тоҷикро ҳамчун рамзи зебоӣ, ҳунар ва фарҳанги кӯҳан таҷассум карданд. аз қадим кӯза дар фарҳанги тоҷикон нишонаи баракат, ободӣ ва рӯзгори осуда ба шумор меравад ва дар ин коллексия низ ҳамчун ҷузъи рамзии фарҳанги миллӣ ҷойгоҳи хоса дошт.
пас аз намоиши коллексияи 40 духтари тоҷик, барномаи фарҳангиро ҳунармандони ансамбли рақсии падида идома бахшиданд. онҳо бо иҷрои рақси зебои миллӣ, ҳаракатҳои ҳамоҳанг ва либосҳои рангоранги тоҷикӣ ба фазои чорабинӣ ҳусну таровати тоза бахшида, муҳити идонаро боз ҳам гарму ҷаззобтар гардониданд. дар идомаи намоиш коллексия бо номи «Классика» пешкаши ҳозирин гардид. дар ин маҷмуа Таррох услуби классикиро бо нақшу нигор ва ҷузъиёти миллӣ моҳирона омезиш дода, ҳамзамон шево, замонавӣ ва дорои ҳувияти миллӣ буданд. ин коллексия бори дигар собит сохт, ки либоси миллӣ метавонад бо сабки муосир ҳамоҳанг гардида, барои рӯзгори имрӯз низ интихоби зебову муносиб бошад. ин либосҳо бо нақшу нигори зебо, гулдузиҳои рангоранг ва ороишоти хоси фарҳанги тоҷикӣ диққати тамошобинонро ба худ ҷалб карданд. чакан ҳамчун рамзи ҳунари волои модарону бонувони тоҷик дар ин ҷо бо тарҳи муосир омезиш ёфта, зебоӣ, назокат ва ҳувияти миллиро таҷассум намуд. ҳар як нақш ва ҳар як ранги либос бозгӯи таърих, табиат ва фарҳанги қадимаи миллати тоҷик буд. Дамы и господа, я напоминаю, это новая коллекция бренда Чакан Хаус.
معرفی لباس‌های چکن، تماشابینان شاهد یک صحنه پر از احساس ملی و رسم و آیین‌های تاجیکان گردیدند. در این نمایش گلدختران با لباس‌های زیبای عروسی که با آرایشات نازک و عنصرهای ملی تاجیکی طرحریزی شده بودند به صحنه برآمدند. حتی حضور دامادها با جامه زیبای گلدوزی شده که رمز لباس سنتی مردانه تاجیکی است به نمایش تابش خاص بخشید. این همه فضای خاصی عنعنه‌های ملی را تجسم نموده حسن نمایش را باز هم افزود. بعداً مراسم سنتی سرشویان که یکی از رسم و آیین‌های زیبای عروسی تاجیکان به حساب می رود با اشتراک آوازخوان محرم شریف و اجرای سرود گل عروسک پیشکش تماشابینان گردید. این صحنه نه تنها زیبایی لباس‌های عروسی را نشان داد بلکه پیوند ناگسستنی مد معاصر با عنعنه‌های ملی و فرهنگ قدیمی تاجیکان را بازگو نمود. خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، گل عروسک شده ای دختری من، میروی دختری ما پیکری من، میروی امرهی دامادی بزه میرسه تا به فلک ها سری من، میرسه تا به فلک ها سری من. خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، مثل گل و سبزه تر خوشبوی گل عروسک، چهره خورشید سحر دلجوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک. داماد و عروس دارم در تختی بلند، در تختی بلند، در کرتنم غنجوم ای بختی بلند، ای بختی بلند. شکرانه کنم امروز خیشای عزیز، خیشای عزیز، ای خانه برارم شون در اسب سمن، در اسب سمن. خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، مثل گل و سبزه تر خوشبوی گل عروسک، چهره خورشید سحر دلجوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی گل عروسک، مثل گل و سبزه تر خوش روی گل عروسک، چهره خورشید سحر دلجوی گل عروسک، خوش روی گل عروسک، خوشبوی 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 گل عروسک. البته تشویق و ترغیب نمودن لباس ملی ما و بیدار نمودن ذوق زیباپرستی مخصوصا جوان دختران ما راه اندازی گشته ایستاده است. در دوران صاحب استقلالی کشور
нақши занону бонувони мо бениҳоят дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ бисёр ҳам хуб арзёбӣ мегардад ва албатта нақши занону бонувони мо дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ нақши дасти онҳо дида мешавад ва албатта дар нақшу нигори миллӣ ҳам албатта нақши зан модари тоҷик хело ҳам хуб арзёбӣ ёфта истодааст, чунки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар мо тавонистем ки анамун чеварон, ҳунармандон, тарроҳоне ки тамоми анамун ҳунарҳои худашонро барои эҳё намудани ҳунарҳои миллии мо бисёр як меҳнатҳо заҳматҳо кашида буданд, имрӯз тавонистем онҳоро рӯи кор оварем ва албатта дар ҳар як нақши нигоре ки имрӯз занбонии тоҷик дар он меофарад, албатта зебогии ватани мо, зебогии тоҷикистони моро, рангорангии ватани азизамонро рӯи кор меоранд ва албатта мо занону бонувон ифтихор аз он дорем ки дар як фазои соҳибистиқлолӣ, фазои сулҳу оромии кишвар бо чунин баргузории намоишҳо, фестивалҳо албатта барои ташвиқу тарғиб ва эҳё намудани ҳунарҳои мардумиамон нақши муассире мегузорем ва барои баланд бардоштани завқи зебопарастии ҷавондухтарон ва нақши зан модар дар тарбияи фарзанд ва дар тарбияи махсусан духтарон парваридани завқи зебопарастӣ, яъне пӯшидани либоси миллии мо ки имрӯз атласу адрасу чакани мо ки ба феҳристи ҷаҳонӣ шуд, яъне тамоми ҷаҳониён аллакай либоси миллии моро мешиносанд ва албатта барои мо занону бонувон пӯшидани либоси миллӣ ифтихори бузург аст. Ифтихор аст ки мо дар як чунин ватани ободу зебо умр ва кору фаъолият менамоем ва албатта барои муаррифӣ намудани тоҷикистони азизамон дар арсаи байналмилалӣ ба воситаи пӯшидани анамин либосҳои миллиамон кӯшиш менамоем ки тамоми анамон ҳадафҳои созандаи сарвари давлатамон ки имрӯз аз минбарҳои баланд мегӯяд ки мо бояд ташвиқвар, тарғибгари эҳё ва ҳунарҳои мардумиам бошем, барои ин мо тамоми кӯшишҳоямонро ба харҷ медиҳем. дар баробари муаррифии коллексияҳои ватанӣ меҳмони хориҷӣ дизайнери шинохта аз ҷумҳурии Қазоқистон Тимур Турсунқулов низ бо бренди худ дар саҳна ҳунари тарроҳии худро муаррифӣ намуд. Коллексияи пешниҳод намудаи ӯ бо тарҳи хос, интихоби зебои матоъҳо ва бо унсурҳои фарҳангии ҷумҳурии Қазоқистон таваҷҷӯҳи тамошобинонро ҷалб кард. ҳар як либос таҷассумгарии андешаи эҷодии дизайнер буда, назари нав ба зебоӣ ва тарзи муосири либоспӯширо нишон дод. иштироки намояндаи кишвари ҳамсоя дар ин чорабинӣ бозгӯи он аст ки ҷаҳони муд марз надорад. чунин ҳамкориҳо барои табодули таҷриба, шиносоии фарҳангҳо ва рушди минбаъдаи санъати тарроҳӣ дар минтақа заминаи мусоид фароҳам меоранд.
Дамы и господа, на подиуме Мисс Казахстан 2025 Гаухар Умирзак. Ваши аплодисменты. Приехали из Казахстана, я из Астаны. У нас 23 модели и талантливый молодой дизайнер Турсункулов Тимур. Это не первый мой выход. После 50 лет я решила стать моделью и покорила уже подиумы Милана, Узбекистана, Казахстана. Соответственно, выпала возможность приехать впервые в Таджикистан, в Душанбе. И с радостью хочу представить нашего дизайнера, наши модели. Здравствуйте, меня зовут Тимур Турсункулов, я международный дизайнер из Казахстана. Прилетел из города Таррас. Я представляю сегодня коллекцию в Таджикистане, в городе Душанбе. Для меня большая честь принимать участие, быть приглашенным гостем этого масштабного мероприятия. Я представляю новую коллекцию, казахскую коллекцию, созданную специально для Таджикистана, для этого мероприятия. Коллекция была разработана казахскими национальными мотивами, и Казахстан и Таджикистан являются есть богатое культурное наследие, и считаю, что представляя в таких площадках нашу культуру, это большая гордость для нашей страны и для страны Таджикистан. Таджикистан я уже посещаю 6-й раз, и я с удовольствием посещаю этот город и эту страну. Орнамент чакан является уникальным. Вышивка чакана и даже дизайнеры Таджикистана, Ромиш, Одиназода, Коллексияи и прочие другие дизайнеры представляют изделия из чакана. И это уникально. Я представляю коллекцию из 16 образов. Я прилетел со своими моделями. Это женщины элегантного возраста, женщины возраста 40+. Они все являются профессиональными моделями. Они уже представляли Казахстан за рубежом, в Париже, в Милане и в других странах мира. Они теперь сегодня в Таджикистане. дар давоми намоиш ҳунари волои раққосони ансамбли падида фазои чорабиниро боз ҳам пурратару рангинтар намуд. бо иҷрои рақси зебои тоҷикона раққосон саҳнаро бо ҳаракатҳои нозук, либосҳои миллӣ ва оҳангҳои дилнишини тоҷикона оро доданд. рақсҳои суннатӣ ки бозгӯи фарҳанг, таърих ва меҳру самимияти миллати тоҷик мебошанд, ба чорабинӣ шукӯҳи хос бахшиданд.
дар идомаи чорабинӣ як намоиши хеле таъсирбахш ва фаромӯшнашаванда баргузор гардид. кӯдакони дорои имкониятҳои маҳдуд бо либосҳои миллӣ аз ҷониби Таррох, Ромиш, Одиназода омода шуда ба саҳна баромаданд. либосҳои зебову нодири миллӣ, ки бо меҳру муҳаббат таҳия гардида буданд, аз ҷониби Таррох ба ин кӯдакон ҳамчун тӯҳфа тақдим шуданд. қадамҳои боэътимод, табассуми самимӣ ва ҷасорати онҳо эҳсоси гармеро дар қалби ҳар як тамошобин ба вуҷуд овард. ин саҳна нишон дод, ки ҳар як инсон новобаста аз имкониятҳои худ дорои нерӯ, истеъдод ва қудрати расидан ба ҳадафҳост. намоиши онҳо танҳо муаррифии либос набуд, балки як паёми муҳими инсондӯстӣ, паёми меҳрубонӣ, дастгирӣ ва боварӣ ба имкониятҳои ҳар як инсон гардид. ин лаҳзаи пурэҳсос ашки шодӣ ва эҳсоси самимии ҳозиринро ба вуҷуд овард, зеро он кӯдакон бо ҳузури худ дар саҳна собит намуданд, ки бо ирода ва муҳаббат метавон ба ҳар як орзу қадам гузошт. Давайте поможем нашим юным моделям пройтись по подиуму.
баъди ин коллексияи либосҳои ҷашнӣ пешкаши тамошобинон гардид. Ин маҷмӯа бо тарҳи хос, зебоӣ ва нафосати худ диққати ҳамагонро ҷалб намуд. либосҳои пешниҳодшуда бо шинамӣ, буриши муосир, матоъҳои нафис ва ҷузъиёти нозуки ороишӣ омода гардида буданд. дар ҳар як тарҳ завқи баланди эҷодӣ ва маҳорати касбии таррох эҳсос мешуд. омезиши рангҳо, интихоби дурусти матоъ ва тарзи ороиши либосҳо нишон дод, ки таррох бо ҳар як ҷузъиёт бо диққати махсус омода намудааст.
дар идомаи намоиш коллексияи махсус барои кӯдакон пешкаши тамошобинон гардид. Кӯдакони хурдсол бо либосҳои миллии зебо ки аз ҷониби худи Таррох, Ромиш, Одиназода таҳия шудаанд ба саҳна баромаданд. Либосҳои ин маҷмуа бо рангҳои ҷолиб, нақшу нигори миллӣ ва ороишоти хоси фарҳанги тоҷикӣ фарқ мекарданд. Дар ҳар як тарҳ меҳри зиёду ба ҳунари миллӣ ва завқи баланди эҷодӣ эҳсос мешуд. Либосҳо бо нигоҳ доштани унсурҳои суннатӣ ҳамзамон шаклу тарҳи замонавӣ доштанд, ки онҳоро барои насли хурдсол боз ҳам ҷолиб мегардонид. ҳузури кӯдакон дар саҳна ба намоиш самимият ва фазои хоса бахшид. дар идомаи ҳамоиш дар саҳна коллексияи либосҳои расмӣ муаррифӣ гардид. Ин коллексия бо услуби шина, тарҳи муосир ва назокати хоси худ фарқ мекард. Либосҳои пешниҳодшуда барои чорабиниҳои расмӣ, вохӯриҳои муҳим ва лаҳзаҳои хос пешбинӣ шудааст. омезиши соддагӣ ва зебоӣ, услуби классикӣ ва нигоҳи тоза ба муди муосир маҳорати худи Таррохро таҷассум мекард.
ҳама ин лаҳзаҳои хотирмон натиҷаи меҳнати эҷодии Тарроҳе буданд, ки бо нигоҳ доштани арзишҳои миллӣ ва истифодаи услубҳои муосир дар ҷаҳони муд мавқеи худро пайдо кардааст. Коллексияҳои пешниҳодшуда нишон доданд, ки ҳунари тарроҳӣ танҳо офаридани либос нест, балки эҷоди образ, тарҳҳои нави либос дар ҷаҳони муд ва баён намудани фарҳангу зебоӣ тавассути ҳар як коллексия мебошад. ҳамин тавр чорабинии муд бо омезиши зебоӣ, ҳунар, фарҳанги миллӣ ва лаҳзаҳои пурэҳсос ба анҷом расид, зеро муд танҳо намоиши либос нест, балки василаи ифодаи меҳр, эҳтиром ва арзишҳои инсонӣ низ мебошад. чорабинӣ дар сатҳи хеле ҳам баланд баргузор гардида, ҳунару завқи баланди тарроҳи ҷавону эҷодкор Ромиш Одиназодаро ба намоиш гузошт. умедворем, ки чунин чорабиниҳо барои баланд бардоштани завқи зебоипарастӣ ва эҳсоси ифтихори миллӣ мусоидат мекунад. инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. То нашрҳои баъдӣ дар барномаи муд хайр.